салому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Мир Автотиҷе. Шахсоне мехоҳанд ки аз канали мо мошин харидорӣ намоянд, ба ширкати мо муроҷиат кунед. Ширкати Мир Автотиҷе дар хизмати шумо аст. ин ака Абдураҳмон Оптимаро овардан, наве эвакуаторро овардасташ. Граната шикастагӣ. аз мефроремаш. Ҳавук дар кӯрай бояд вардурав ҷамонаку. Яка. Без ключевой доступ. Номер, помер, документов.